Ассалому алайкум подписчикони азиз. Барои шумо имрӯз якчанд сар буқачаҳои фурӯшие пешниҳод мекунем. Аз шумо хоҳиш мекунем як дақиқа лайк ва эзор кунтон, канал ба подписаться кунтон. Мол харо боша кар видеолука обязательно то охириша тамошо кунтон. Якум буқачаи мо дӯстон азиз, буқачаи чорну пиёстарӣ. Хӯрдан ва саломатии зур мол айни хол ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин молай. Синни солаш бошад 6 моҳа буқача дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош 9900 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Масъалаи даставкаш бе ягон мушкил дӯстон азиз. Мана хайрдор аниқ боштон. Дар поёни экран номеро соҳибаш бемалол занг зада или ватсапашон нависта харидор карданатон мумкин аст дӯстон азиз. Ин бит номери 1 дӯстон азиз, буқачаи чорну пиёстар дӯстон азиз. Анаро мегзарем моли дуюм дӯстон азиз. Дуюм моли мо буқаи карпати тозаш дӯстон азиз. Синни солаш бошад 4.5 моҳа буқачаи дӯстон азиз. ҳам гарданаш, ҳам пушташ, ҳама тарафаш хулас калон беҳтарин буқаи дӯстон азиз. Барои мол кардан зуре. 4.5 моҳа буқачаи дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош бошад дӯстон азиз, ҳамагӣ 9500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Масъалаи даставкаш инам бе ягон мушкилӣ. Агар гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи даставкаша соҳиби мол барои шумо ташкил мекунад дӯстон азиз. Буқаи дарозгиша бенон поочакҳо ғавз дорад дӯстон азиз. Бениҳоят буқачаи зуре хулас калон. Мана одамои молшинос бошад агар бентон дӯстон азиз. Сеюм моли мо буқачаи карпат ало дӯстон азиз. Хӯрдан ва саломатиш инам зуре дӯстон азиз. Синни солаш бошад 4.5 моҳа буқача дӯстон азиз. Хӯрдан ва саломатиш ҳама тарафаш омадагӣ дӯстон азиз. Беҳтарин буқача дӯстон азиз. Барои мол кардан зуре. Инаша масъалаи нарху навош дӯстон азиз, ҳамагӣ 7900 сомонӣ боз камутун муомила дорад. 7900 сомон боз муомилаи хушрӯ дорад. Плюс масъалаи даставкаш бе ягон мушкилӣ дӯстон азиз. Мана харидори конкретно бошад занг зада бемалол харидор намоятон мешавад дӯстон азиз. 7900 боз муомилаи хушрӯ дорад дӯстон азиз. Ин буд номери 3. Подписчикони азиз, номери 4 буқача мо дӯстон азиз, сементал гибридтай дӯстон азиз. Мана одамое ки мола мешиносад бенед дӯстон азиз, расистский буқача дӯстон азиз, сементал гибридтай. Хӯрдан ва саломатиш ҳама тарафаш зура дӯстон азиз. Барои мол кардан беҳтарин мола дӯстон. Нархашам бениҳоят арзона дӯстон азиз. Ҳамагӣ 7900 сомонӣ боз камутун муомила дорад дӯстон азиз. Панҷум моли мо буқачаи карпат дӯстон азиз. Синни солаш бошад 5 моҳа дӯстон азиз. 4.5 моҳа шудаги буқачаи дӯстон азиз. Барои мол кардан беҳтарин молай. Кадомтон дарка боштагар марама дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош бошад ҳамагӣ 7500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Масъалаи даставкаш инам бе ягон мушкилӣ любой ҷои Тоҷикистон дастав карда метавонем. Агар гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда. Подписчикони азиз, мана бо якта дигар буқачаи фурӯшӣ. Инаш буқачаи чорну пиёстари сиёҳаш дӯстон азиз. Хӯрдан ва саломатии зур мол айни хол ягон хел камбудиш нест. 3 моҳа буқача дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош ҳамагӣ 7200 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Масъалаи даставкаш боштагар бе ягон мушкил дӯстон азиз. Ташкил карда мешавад масъалаи даставкаш дӯстон азиз. Ҳам пушташ, ҳам пешашам зура дӯстон азиз. Мана кадомтон дарка боштагар бемалол занг зада или ватсапашон нависта харидорӣ карданатон мумкин аст дӯстон азиз. Ана акнун мегзорем охирон моли мо дута ғуножинои гибрид мешавад дӯстон азиз. ҳар душам сементал гибридтай дӯстон азиз. Мана номери 1 ва номери 2 дӯстон азиз. ҳар душам сементал гибридтай барои мол кардан дӯстон азиз. хоҳитон сухунба пойтонам мешавад. ҳар душам молои устухондор калон бениҳоят молои фасонай дӯстон азиз. Нархашам ба ҳама дастрас дӯстон азиз. Синни солаш 6 моҳа дӯстон азиз. ҳар душам як хел 6 моҳа ғуножино дӯстон азиз. Барои мол кардан зурай хулас калон. ҳар душам сементал гибридтай. Масъалаи нарху навои моло дӯстон азиз, ҳар душ як ҷойгӣ 15800 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Масъалаи даставкаш боштагар бе ягон мушкилӣ дӯстон азиз. Фақат харидори конкретно шуда занг занетон муомилаи шурӯъ кардан метавад соҳиби мол дӯстон азиз. Марамат.